Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Тридочинки. Боз ҳам хушомадед ба видеои имрӯза. Имрӯза видеода нами хел паплинои вишивкадоре ки нусхаҳои паплини дубайскира доранд. Аввайёра нишон мехоҳам тиём шумода 250 сомонӣ. Ино оригиналошам ҳаст ва ё 500 ё ин ки 600 сомон фурӯхта мешавад дар бозор ва ёра нархошон ҳами қадарай. Ино бошад, ино аллакай чӣ хеле ки мегӯянд нусхаҳои паделкаш. Марҳамат, бинед паплинош хушрӯай, вишивкашам нағзай. Ҳам хеле ки дубайский нест. Бинед чанд ранг дора. Бисёрам рангҳои хушрӯ. Аз ин ози гуфта буданд ки дуюмсортош бабочкаҳошам меброя. Иҷада боша нами хел сеточниё ҳастай. Чанд ранг дора, 280 сомон гуфтанд. Дӯстони азиз, ман ин видеора аз Корвон тарафи пажарка 1-12 дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Марҳамат, метавонед омада бо худи шумо бинед. Ина ин намудош ҳаст. Ин нусхаҳо ҳам сеточный дора, ҳам ваиш дора. Тагш ваяй гирбишини ғафсай иш боша сеточный. 450 сомонӣ либосаш. Дар ҳар видео ман ба шумо гап мезанам дӯстони азиз ки бо омада худи шумо бинед. Касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед шояд бо арзонтар ёбед ё ин ки баръакс қиматтарак бубинед дар ягон ҷое. Ҷада боша ана ин намудҳо ҳаст. Ино гирбишинанд. Ино нусхаҳои вишивкае, вале вишивка нестанд. Лавои доманшон турай. Ҳамино ҳамаш турай. 290 сомон як либосаш. Чун гирбишинай. Бисёрам хушрӯ метова, рангошонам рангҳои нағз ва ҳамашон нигиндоранд. ҳами поёна дидед? Ҳамаш ҳамино турай. хел часпондагианд болои материалда. Аз инам беҳад куртаи хушрӯ меброя ҳангоме ки медӯзед. Барое ки ҳам рангош хушрӯай, ҳам анами лави доманаш аҷоиб хушрӯ метобад. иш боша бинед бо сангчакати ороду даштагиай кори дастӣ. Инам ҳамин нарх. дӯстони азиз, дар иҷа бошад ман мехоҳам ба шумо паплиноро нишон диҳам. Ҳамино паплинанд. Аз ин ваяй нусхаҳои сатинам доранд, вале ино паплинанд 120 сомонӣ. ина бинед сангҷоҳошон хушрӯ. хел сангҷои зиёд дора. 120 сомон як либосаш. иша боша дӯстони азиз, ина вура боша ман аз Корвон, аз тарафи Корвон Сити дарвозаи нулевой 1 ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. иҷа бо якчанд новинкаҳои паплино буд хостум барои шумо нишон диҳам. ана марҳамат, дар иҷа 160 сомонӣ дизайн, сангҳои дизайн пешниҳод карда шудагиай. ҳозир дӯстони азиз, сангҳои дизайн 150 сомонашам ҳаста, 160 сомонашам ҳаст. Кадомеш ки 150 сомонай ва ё камакак анамин ваяй дуртарак сангҳоро дода шудагиай ё ин ки сангаш дуюмсортай. Дар иҷа бошад чӣ хеле ба мо пешниҳод карданд 160 сомонаҳош беҳад сангҳои хушрӯ. на марҳамат, ҳозир дигарошам нишон метим. Анаминоям новинкаянд. метавонед омада аз наздик бинед худи шумо ва баъдан нарху наво карда харидорӣ намоед. айни замон шумо дар Корвон санги дизайна аз 150 сомон то 180 сомон харидорӣ карда метавонед дар анамин паплинҳои доинг. як чизи дига дӯстони азиз ки ҳангоме ки харидорӣ мекунед, амин сифати сангчоҳошам аҳамиятед ва масоҳатша нигоҳ кунед ки кадомуш чӣ қадар ҷойгир шудагиай, дуруша. Кадомеш ки бо камакак дуртарак санг задагианд ва ё бояд арзонтар бошанд. иҷада боша сангчоҳ беҳад хушрӯро дода шудагианд ва ҳамашон сваровскиянд. иголои нава хостум ба шумо нишон диҳам. ана ин зарди хушрӯай, вале дар видео омадагӣ нест. ана иношам ҳами хеланд. сангҳои нав, гулои нав айниқтараш 3 ранг дора.
нархи донаш 160 сомон. ҳангоме ки бисёр мегиред бо арзонтар мешавад. набинед 150 сомашам будай дизайнерора. ино бошад 100 сомонӣ. дӯстони азиз, доинган паплинои ғавси хушрӯ. як чиз дига дӯстони азиз ки агар шумо хоҳед мо ҳамин харидорӣ карда ба Русия равон мекунем тариқи почта, ки аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта мерасад. ва бештар мара мепурсанд ки мисол чанд сумай пулии доставка. рости доставка вақте ки 10 кило мегиред 370 сомонай. вале ҳангоме ки 1 ё 2 курта мегиред вай ба шумо қиматтарак меғалта пули доставка. иҷа дабинед анаи гулоям новинка. иноям нархошонам хеле 150-160 сомон. инаи намудошбо ҳаст. аллакай иша ма аз дигар нуқтаи савдо ба навор гирифтагиям, то ин ки бо шумо бинед чӣ қадар гулҳои гуногун буромадагиай ва интихоб кунед. касоне ки наздиконаш ҳаст дар Тоҷикистон ва мехоҳад паплин заказ куна, метавона ки анами суратҳои аминора гира, интихоб куна видеои мо ва баъдан ба наздикон равон куна, то ин ки ба онҳо аз бозор дилхоҳ паплини онҳоро пайдо карда тавонанд. ана ин тигрои ам беҳад нусхаи хушрӯ. ино сангҳои дизайн 160 сомон гуфтан. дар ҳар видео ма гап мезанам дӯстони азиз ки ҳангоме ба бозор мебиёед якбор бо ҳама ҷора худи шумо гардед, бинед, муқоиса кунед ва куҷое ки арзон боша аз он ҷо харидорӣ намоед. набинед чӣ қадар хушрӯванд гулошон. ҳамааш санги дизайн. ҳозир дар бозор бисёртар анамин паплинора бо санги ами дизайнерӣ оро додагиянд. санги дизайнерӣ яъне ки амин фақат дар гулчаҳош сангча доранд, тамом. мисли пештара мисол дар ҳама ҷош санги бисёр надора ё ин ки санги дождик надора, танҳо дар гулош. кори ин камака қийтаракай, барои ҳавай нархаш қиматтаракай ҳами сангчора дизайна. як чиз дига дӯстони азиз ки ҳамин паплиное ки шумо дида истодаед, инора агар дар ҷои санги камша бинед ё ин ки бе сангша бинед ё ин ки баръакс санги зиёдша, шояд ки арзонтар бошанд. иҷа ин видео фақат санги дизайнай, барои ҳавай 150-160 сомонай нархи фурӯшаш, нархи 3 метраш. набинед ҳамин нусхаҳо паплинои ваям доранд простой. иҷа ма якум бор дидум ки ин нусха доингам доштай. инош паплин нест, рости нархошонро напурсидам, бамбукай ба фикрам боша 150 сомонай тақрибан гуфта истодам. ай поёнгӣ боша ҳамаш паплинан. паплино ҳамаш анамихе нархошон 150-160 сомон сангҳои дизайн. бинед чӣ қадар паплинои гуногун ҳархела. бештар ма паплинора новинкора аз як ҷо ба навор мегирифтам. имрӯз кӯшиш кардам ки чанд ҷора якбора ба навор гирифта шумода пешниҳод кунам, то ин ки дигар гулҳорам бинед ва вайтон интихобтон васеътар боша, барои худтон интихоб кунед. набинед евростилам ҳастай, рангҳои гуногунам ҳастай. иҷада кадом намуди паплине ки хоҳед ҳаст. бо ҳаст аз анаи намуд паплино 170 будам ба фикрам инош. ино 3D ян 3D паплин. ана инош боша дӯстони азиз, ана ино туркӣ. нархҳои инора ба фикрам ки 350 сомонӣ гуфтанд. турецки паплин сангҳои 3D. агар хато накунам рости гап амин нарха одам бисёр буд гуфтан нархша. ана ин намудош бошад. ино санги дизайнерӣ. инора 170 ё 180 гуфтанд. ваяй жасмин иям 3D яй. анамин гирдои амин гул вақте ки ҳаст сафедакош хеле хафак бар инай 3D.
бисёрам рангҳои хушрӯ доранд. Айнаи тарафа бинед, инош бошад доинга. Доингои гули роза.